аксари одамо фикр мекунанд ки дурбинӣ ин вақте аст ки аз дур хуб мебинӣ ва аз наздик бад. мантиқ равшан: агар наздикбинӣ аз дур бад бошад, пас дурбинӣ баръакс. аммо ин комилан дуруст нест ва дақиқан ҳамин нофаҳмӣ бисёр одамонро маҷбур мекунад ки солҳо ба духтур нараванд, зеро агар аз дур муқаррар мебинанд, ҳама чиз хуб гумон мекунанд. дар асл дурбинӣ ин ҳолатест ки дар он чашм бо зиддиятнокӣ доимӣ кор мекунад. дар ҷавонон ин зиддиятнокӣ чунон хуб ҷуброн мешавад ки онҳо умуман ҳеҷ чиз пай намебаранд. дар миёнасолон мушкилот бо хондан сар мешавад. дар пиронсолон мушкилот ҳам аз наздик, ҳам аз дур. ва дар байни ин марҳилаҳо солҳои хасташавии чашм, сардард ва нафаҳмидан ки аз куҷо меоянд. имрӯз мефаҳмем ки дурбинӣ чист, дар сину солҳои гуногун чӣ тавр зоҳир мешавад ва чӣ кор кардан мумкин аст. барои фаҳмидани дурбинӣ бояд ба хотир оварем ки чашм чӣ тавр кор мекунад. вақте ба ашё нигоҳ мекунед, нурҳои рӯшноӣ аз қарния ва линза мегузаранд, мешикананд ва бояд дақиқан дар торпарда фокус шаванд. дар биноӣ муқаррар чунин мешавад. дар дурбинӣ чашм ё хеле кӯтоҳ аст ё қарния кифоя қабос нест. аз ин сабаб фокус на дар торпарда, балки дар паси он ҷо мегирад. тасвир пеш аз он ки пурра фокус шавад, ба торпарда мерасад. аммо чашм механизми ҷуброн дорад: аккомодатсия. линза метавонад қабосии худро тағйир диҳад, кашол шавад, дақиқтар гардад ва тавассути ин рефраксияро тақвият диҳад, фокусро ба торпарда наздиктар кунад. дақиқан ҳамин механизм ба ҷавонони гирифтори дурбинӣ имкон медиҳад ки муқаррар бинанд, бо нархи кӯшиши мушакии доимӣ. чашм кор мекунад, ҳатто вақте фақат мустақим нигоҳ мекунед. ва ин аст моҳияти асл. агар чашми наздикбин дар ҳолати оромӣ истироҳат кунад, чашми дурбин ҳеҷ гоҳ пурра истироҳат намекунад. он ҳамеша каме кашолдор аст ва ҳар қадар дараҷаи дурбинӣ баланд бошад, ин зиддиятнокӣ ҳамон қадар зиёд. дурбинӣ ҳолати устувор нест. зоҳиршавии он бо сину сол тағйир меёбад ва ин муҳим аст. дар синни кӯдакӣ ва ҷавонӣ дурбинӣ метавонад пурра пинҳон бошад. аккомодатсия дар ҷавонон хеле пурқувват аст. линза чандир ва фармонбардор аст. норасоии рефраксияро осон ҷуброн мекунад. одам муқаррар мебинад. аммо чашмон бо зиддиятнокии доимӣ кор мекунанд. нишонаҳои аввал на дар коҳиши биноӣ, балки дар аломатҳои аз ҳад зиёд бор шудан. сардард, бахусус дар пешонӣ ва паси чашмон. хасташавии чашм пас аз хондан ё кори компютерӣ. эҳсоси вазнинӣ дар чашмон ба шом. баъзан кӯтоҳ дутоя шудан ё торикшавӣ ҳангоми кори тӯлонии биноӣ. пас аз синни 35 аккомодатсия сустар шудан мегирад. линза тадриҷан эластикиятро аз даст медиҳад ва он зиддиятнокие ки пештар осон буд, акнун пурра ҷуброн намекунад. мушкилот ҳангоми хондан сар мешавад. матни хурдро аҷратиш душвортар мешавад. китоб ё телефонро аз чашм дуртар нигоҳ доштан лозим мешавад. пас аз 40-50 имкониятҳои аккомодатсия боз ҳам кам мешаванд. акнун чашм на танҳо аз наздик, балки аз дур ҳам бад дидан мегирад. одам дар вазъе меояд ки дар ҳама масофаҳо якбора бад мебинад. ин дурбинии манифести ном дорад. он дигар бо захираҳои худи чашм ҷуброн намешавад. тақрибан ҳамаи навзодон дурбин ҳастанд. ин норма аст. чашм ҳанӯз ба андозаи ниҳоии худ нарасидааст. вақте ки кӯдак инкишоф меёбад, чашм дароз мешавад, дурбинӣ кам мешавад ва одатан то синни мактаб худ аз худ аз байн меравад. аммо ин ҳамеша рӯй намедиҳад. агар дурбинӣ баланд бошад, чашм онро мустақилона ҷуброн карда наметавонад. оқибатҳои ҷиддӣ метавонанд рӯй диҳанд. якум, косоглазие. вақте кӯдаки гирифтори дурбинии баланд мекушад ки ашёи наздикро нигаҳ кунад, аккомодатсияро чунон сахт мекашад ки ин зиддиятнокии аккомодатсионӣ метавонад ҷамъшавии изофаи чашмонро ба биниш барангезад. ҳамин тавр косоглазии аккомодатсионии ҷамъшаванда инкишоф меёбад ва дар ин ҳолатҳо таъини оддии айнак аксар вақт мушкилотро пурра ҳал мекунад. дуюм, амблиопия. агар дурбинӣ танҳо дар як чашм бошад ё дар яке бештар зоҳир бошад, он чашм назар ба дигаре хеле зиёдтар кор мекунад. мағз онро хомӯш кардан мегирад. онеро ки бо зиддиятнокӣ камтар кор мекунад, афзалтар мешуморад. дақиқан аз ҳамин сабаб офталмологон ба муоинаи банақша гирифтаи кӯдакон дар 3 сола исрор мекунанд. дурбинии кӯдак ба назар намерасад.
вай аз бад дидан шикоят намекунад, фақат мутобиқ мешавад. Айнак ва линзаҳои контактӣ усули стандарти тасҳеҳ. барои дурбини линзаҳои плюсдор истифода мешаванд. айнаки дурусти интихобшуда дар аксари беморон дар ҳафтаҳои аввали пӯшидан хасташавӣ ва сардардро бартараф мекунад. тасҳеҳи лазерӣ барои дурбинӣ ҳам татбиқ мешавад. лазер қарнияро тавре шакл медиҳад ки қуввати рефраксионии онро афзоиш диҳад. натиҷаҳо дар дараҷаи миёна хуб, дар баланд ба таври инфиродӣ арзёбӣ мешаванд. линзаҳои ICL дар дурбини баланд ҳангоми мумкин набудани тасҳеҳи лазерӣ имплантатсияи линзаи фақиқӣ татбиқ карда мешавад. дурбинӣ ҳолатест ки аз арзёбӣ паст осон аст, зеро муддати тӯлонӣ ба дидан монеъ намешавад. аммо бори ором ки солҳо ҷамъ мешавад дар шакли сардард, хасташавӣ ва зиддиятнокӣ, ин ҳам нарх аст ва дар кӯдакон оқибатҳо метавонанд ҷиддитар аз он чӣ менамояд бошанд. хабари хуш, дурбинӣ ба тасҳеҳ хуб моил аст. айнак ё линзаҳои дурусти интихобшуда сифати зиндагиро зуд ва ба таври назаррас тағйир медиҳанд. агар шумо муддати тӯлонӣ биноятонро тафтиш накарда бошед ё сардард бесабаб пайдо мешавад, барои муоина ба клиникаи кӯзнурӣ биёед. мо ташхиси пурраи рефраксияро мегузаронем, аз ҷумла тадқиқотро бо мардумаки васеъшуда ки дурбинии пинҳониро ошкор мекунад. пас аз муоина шумо тасвири дақиқи биноятонро ва тавсияҳои мушаххасро мегиред. маълумоти тамос ва сабтнавишӣ дар тавсифи поёни видео.